Лень, собери весь мусор вот туда. В коробочку вот эту салфетку тоже собери. Тогда, Малика, иди на другую. Знаете, можете вот кататься вот на той аллее, потому что здесь очень жарко. Леня, слышишь меня? Вон на той. Может, туда пройдем, я тоже на лавочке сяду. Или здесь отдохните чуть-чуть, потом пойдем. Салом алейкум, духтарони азиз. Хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. Имрӯз тасмим гирифтам ки эфир бо фарзандонам кунам дар прогулкаи фарзандон. Ба сайру гашт баромадем ҳамроҳи бачаҳом, ҳамроҳи ҷиянам, меҳмоном, ҳама каса ва ҳамроҳи шумо камтар суҳбат мекунем. Духтарони азиз, чӣ хел шумо духтаро? Саломатиётон хуб? Аҳлу оила ҳама хуб ҳастед? Таку куруза эм. Ассалому алейкум апаҷон. Ва алейкум салом. Фарух, не шуми, Фарух, потише. духтарои азиз, имрӯз мехостам оиди кор дар ширкати атомӣ қати шумо маслиҳат кунам, суҳбат кунам ва ҳам якбора ҳамин бачаҳом кати чӣ хеле ки гуфтам сайру гашт баромадем. Чӣ мегӯяд? Русо мегӯянд ку як чизи полезная ҳардуша якҷоя кардем. Так. Ассалому алейкум апаҷон. Ва алейкум салом. Духтарое ки нав ба эфири мо ворид шуданд, группаҳотон кати поделиться кунед, эфир кати дар омада дастгирӣ кунанд. имрӯз мехостам боз ҳам оиди хемохем ҳамроҳи шумо суҳбат кунам. духтаро, беҳад саволи зиёд мешавад дар бораи хемохем ва дина ман ба пуррагӣ аз ютуб маълумота гирифтам, аз гугл, аз интернет, хулоса ба пуррагӣ маълумота гирифтам. Беҳад саволи зиёд оиди хемохем ки аз чандсолагӣ хемохем барои кӯдак мумкин ё барои калонсоло. духтаро, хемохем аз 6 солагӣ мумкин будааст. Ина ман аз забони педиатр шунидам. Ба касе агар маълумот дар кор бошад, личкаи ман банависед. Ман ссилкаи ҳамин видео равон мекунам. Бо диққат гӯш кунед. Як педиатр ба пуррагӣ дар бораи хемохем маълумот додагӣ, яъне аз 6 солагӣ иҷозат будааст хемохем додан. Масалан, калонова дусти ки бошад, барои хурдсоло як донагӣ дар як рӯз мумкин будааст. Моҳира Нарзилоева. Салом хоҳари азиз. Ва алейкум салом Моҳираҷон. Салом алейкум Рудобаҷон. Ва алейкум салом. Давай мне в пакет положи. Так, ассалому алейкум Атоми ба пеш. Апай Рудоба, салом, шумо чӣ хел? Гулҷаҳон Мирзоёрова. Ва алейкум салом Гулҷаҳонҷон. Насимҷон Наимов. Ассалому алейкум апай Рудоба, шумо куҷо? Ба духтаро, ман вай омадам, площади омадам, қати фарзандом. Ина бинед чӣ хел зебо ҳамин площади мо. Як шаҳраки майда, яку шаҳраки ҳамин хел компактный, уютный, аҷоибот шаҳри мо. Тоҷико тамоман кам аст. Нест гӯйман мешавад. А вы водичку свою оставите здесь? Маликуш, достань мне вот эти водички, я в пакет положу. Ина бинед қати бачаҳо об гирифтем. Ман боз аз Валберис заказ гирифтам. Ҳозир шумо нишон метиҳам. духтаро, як сумкачаи дигар заказ кардам. Вай сумкачи дигария Настява додам. Ман ба шнураш маъқул нашуд. Ихел ремешоки сумкача иқа маъқул нашуд. Настя маъқул кард. Настява додам. Худам ба дигараша заказ кардам. Ҳозир шумо нишон метиҳам, духтарои азиз. Давай всё в пакет мне клади. Об гирифтем барои бачаҳо. Оби он қадар фоидаовар набошадам гирифтам. Иногда можно вредное тоже детям гуфтаги. Русо. Подними вот эту вот бумажку, подними, фантик, выбросим в мусор. Ну все, ладно, пошли. Ҳозир анамунҷа ва як скамейкава мешинем, духтаро суҳбат мекунем. Так, апаҷон, кӯдакон ҳаст, кор барои бонувон. Наз, раҳмат, моҳи азиз, худоро шукр, ҳама шино бозӣ доранд кӯдакон. имрӯз шамол бозӣ намекунанд. басейн ба ҳар рӯз обозӣ мекарданд. имрӯз обозӣ нест. Ман гуфтам як прогулка бурорам барои
заказ омадагӣ будам вал бирисиба. ҷиянам ба самокат заказ кардагӣ будам. ҷиянам аз север омадагӣ. Ҳамаш самокат дорад. Бачаҳои ман, ҷияни дигаримам самокат дорад. Ин якташ надошт, барои ҳамин заказ кардам имрӯз. Самокаташа гирифт. Ҳама каса омадем. Что случилось? Все, надо снять видео. Еще так рада Михаил духтарова. за браковку. Ана ми скамейкаво мешинем озир, қати шумо суҳбат мекунем. Я вот здесь буду сидеть, вы далеко не уходите. Дома снимет, да. Ана духтарои азиз, ман шиштам ҳаминҷава. Маликуша, это вот в урну выброси. Так, акнун ҳозир смс-отоно мехонам. духтаро лайка фаромӯш накунед, ҳатман фаромӯш накунед духтарои азиз. ҳозир ман сумкачама нишон диҳам духтаро. сумкачаи хушрояк гирифтам. ҳозир Маликош, подержи вот так. Ладно. Штатиха нагирифтам духтаро, хотирам баромада. Ана духтаро, сумкачаи гирифтагим. дидед, замочкаҳои фасонак дорад. удобненький. Аз ҳама асос барои ман чиз қулай бошад, яъне удобный бошад. асос барои ман ҳамин. ана ин хел шнур кати ман гирифтани будам, ремень кати. ана ҳамин ремень доштааст духтаро. силкаша мемонам духтаро, артикулаша мемонам, артикули сумкача мемонам дар охири эфир. Пей? У тебя же есть водичка. Ана духтара. Ана духтарако. Дидед сумкачая? Ана Михаил. акнун смс-отона хонам духтаро. Баъдан вай заказ карам духтаро. ман ҳамин собун аз пятен ҳастку, аз доғҳо сару либоси кӯдакои мешӯӣ доғ мешавад. барои ҳамин ман ҳам средства дорам аз доғ барои равондан. ин акнун лайфхак барои модаро. ҳам средства дорам барои доғ равондан ва ҳам собун харидорӣ мекунам. ана ин хели духтаро аз вал гирис беҳад нархи дастрас кати. ҳозир нишон медиҳам. Мам, попробуй, у меня теперь не горячий. Горячий? Нет, не горячий. Горячий или Нет, не горячий. ана ин хел духтаро. 4 дона 200 рубл. беҳад нархи дастрас. 2 упаковка заказ кардам. ман 8 дона заказ кардам. 4 донаш 200 рубл мешавад. ана Михаил духтаро. апаи Рудобаҷон созед хубен иншаалло. раҳмат. шабнам навиштанд. зани муҳоҷир. салом апа. ва алейкум салом хоҳари азиз. чӣ хел шумо духтаро? онҳое ки нав ворид шуданд, саломатиётон хуб? Мам, ты же в лагере покупала? ҳимоя навиштанд. апаи Рудоба, ин кошелёктонро барои пур кардан хариден, шояд дар атомӣ пур шавад. Мам, ты же покупала? духтаро, ҳамин нашинохтам ҳамин одам ки доим уже
дуюм сеюм эфирам аст ки ҳамин хел менависам. Барои чи ин хел менависед нафаҳмидам. Кошелёки ман худоро шукр пур. Лоиқи ҳамин ризқамон ҳамаш ҳаст духтарои азиз. Ман шукрона мекунам. Барои ман муҳим ин кошелёки пур не. Мегум ку лоиқи ризқамо ҳаст, лоиқи зиндагӣ. Барои фарзандонам ҳамаи чизе ки хоҳиш мекунам мехарам. Медонед ман тарафдори ин хел кӯдак як чиза дасташ кати нишон дод пагоҳ ман рафта харам. Ин ба ман тарафдор нестам. Барои чӣ? Барои он ки кӯдак бояд донад ки пул, чиз, ҳамин чизо бо душворӣ ба даст меоред, бо ҳаракат, бо меҳнат. Ин хел як бор нишон дод харидорӣ кунӣ, ин тарбия нест духтаро. Барои ҳамин ман ҳамаша мувофиқи ҳамин қоида ҳамаша мекунам. Чизе ки дар кор, фарзандони ман гӯшна нестанд, ташна нестанд, бесару либос нестанд, худоро шукр. Ҳамаш ҳаст. Так, Гулҷаҳон Мирзоёрова, сумкачаи ман бо ин ку собун, ман бо ин ку супер силкаи собуна равон кунед. Равон мекунам духтаро, ҳатман. Апердоба, зачем охир кошелёктона холӣ нагуфтам? Фаҳмидам Ҳимояҷон, хоҳарҷон, фаҳмидам. Маънои гапотона фаҳмидам. Так. Диля навиштан Рудобаҷон, шумо да аввало саломатӣ, баъд болои сари фарзандотон зиндаву сарбаланд бошед иншаалло. Раҳмат ба ҳаматон духтарои азиз. Так, Мусо Холов навиштанд ки крем барои грибок ҳастми? Барои грибок намедонаму, барои грибоки куҷо бошад? Грибок гӯшт грибок мешавад, пой грибок мешавад. Ба фикрам буд чӣ хел средства духтаро. Кани духтарое ки медонанд нависед барои грибок чӣ бошад мова? Атоми ва чизи будагӣ нависед. Ноза навиштанд. Шумо гуфтед ки Парвина пешшуш ба Нозаҷон. Парвина ҳамроҳи шавҳараш зиндагии обод дорад хоҳарҷон. Худо ва шукр. Оила вайрон шуда ҳеч не. Хайр ҳар мардак хато мекунад духтаро. Ҳамаи мо хато мекунем. Мардакоям хайр хато мекунанд. Мешавад ҳамин моменто ки як муддат мисол ҳамаи мардакоям ҳамин хел мешавад. Хатогӣ мекунад, баъд хатогиша дарк мекунад, аз занаш бахшиш мепурсад, бармегардад. Ин ҳамава буд ин ҳолат, ҳамава ҳаст ин ҳолат, шудагӣ, гузаштагӣ ҳама. Ба ҳамин хотир оилаи мустаҳкам доранд, зиндагии хуб доранд айни ҳол. Диловар навиштанд. Ман ягон мушкилӣ надорам, худо ва шукр. Да просто мало налито. Марьям, рост гуфтед хоҳарҷон. Самира, Самира навиштанд. Самира Абдуллоева, салом алейкум, апаҷон. Конечно, Лёнь. Ноза, она почему сказала, что муж со мной? Нозочка, знаете, язык без костей, как говорится. Поэтому каждый человек может сказать все, что угодно. Но мы будем смотреть на реальность. В реалии семья воссоединилась, все хорошо, поэтому не будем трогать эту тему, мусолить эту тему. Слава Богу, семья соединилась, воссоединилась семья. Поэтому это уже все остальное лишнее. Парвина, Сохиби, Гапик. Это тетя Парвина, мам? Нет, не тетя Парвина, у себя дома. Так, апаҷон вал бирис нисбат ба бозор арзонтар. Ғарибам ноштам. Бале хоҳарҷон, беҳад арзон. Як вақт ман ҳамин макаронам, ҳамин биринҷам аз вал бирис заказ мекардам. Барои он ки арзон буд, скидкаҳои калон мешуд. Чорная пятница заказ мекардам. Анасҷон, буваҷон муборак шавад кошелёки нав. Раҳмат Шаҳнузаҷон, раҳмат. Марьям, апаҷон дига наген дар бораи кор пурсед, апаҷони Рудобаҷон мефаҳмонад. Рост гуфтед Марьямҷон. Аҳмед Мусоев, салом сози апаҷон. Ва алейкум салом хоҳари азиз. Силкаи ҳамон собуна рой кунед апа, зани муҳоҷир навиштанд. Майлаш хоҳарҷон, ман артикули собуна дар охири эфир закрепит мекунам духтаро. Ман ҳама вақт чизои гирифтагима закрепит мекунам. Барои чӣ? Хайр ҳастанд духтаро ки масалан намедонанд, мумкин
ки ҳамин чизои арзон ҳаст валбиризба. пештар ман 1 сол пеш духтаро манам намедонистам ки валбиризба михел чизои арзон ҳаст. рости гап ҳамин магазинои валбирису арзона ман он қадар намеписандидам. фикр мекардам ки чиза надида мегирӣ вай чихел чиз бошад. мо чихел одамои советӣ одат карда ки ҳамин мебинӣ, дастат ба мегирӣ, бо чашмот мебинӣ, баъд боварӣ ҳосил мекунӣ. баъд оҳиста оҳиста фаҳмидам ки мумкин буд аста михел заказ кардан. ина бачаҳо гирду атрофи ман ба парвона. Это мой. Какой? Так, Малика Ширинча, иқа дӯст медорам, неизвестный профиль. Раҳмат, раҳмат. Худованд ҳаматона ҳамин хел серфарзанд гардонад духтаро. ҳаматона серфарзанд. Фарзанди бисёр ин беҳад хуб аст духтарои азиз. барои он ки аллакай ҳамин соло ман ҳамина ҳис кардам. ҳамин сол уже бачаҳом калон шуд. рустамам калон, бачаи калон, Настенька духтари ҳамин дастёр, ҳамин хел ёрдамчи нағз, Настя, Маша уже ҳамаи корба ёрдам метиҳанд. писар бачаҳом, ҳамин бачаҳом хурдсол бошанам ҳамаи чива ёрдам мекунанд духтаро. мусор партофтан, мисол ягон дар агарод ягон чиз оварда метиҳад, лейкае оварда метиҳад, Это то же самое. ягон чиза як тарафба гирон мемонад, ҳамаи чива ёрдам мекунад. уже ман ҳамина ҳис кардам духтаро. Так, салом ба ҳама. Золушкача. Ва алейкум салом Золушкача. Хуш омадед ба эфири мо. Ручки, если испачкали, вот салфетка есть в пакете, салфеткой вытирайтесь. Насимҷон Наимов, Настя Каниапа. Настя дар хона? Ман қати бачаҳо буромадам. Настя дар хона, қати Соҷида, қати Маша дар хонаи модарам. Маша постоянно модарам қати. Духтаро, кстати, дар ҳафтаи оянда мумкин рӯзои сешанбе, чоршанбе модарам уже хонаи модарам ба ремонт тамом шуд. Ман шумо нишон метиҳам ремонта. Давай вытирай. Ремонташон тамом шуд духтаро. Диван заказ кардан, полностью стул заказ кардан, нишон метиҳам барои шумо. боз як видеои ҷолиб омода карда истодам. Дина дар хонаи модарам ҳама каса оилавӣ. Дина як хоҳарама гуселондем, шашлик пухтем, оилавӣ шиштем. барои шумо навор кардам. Насиб рӯзи душанбе видеош мебурад духтаро. тамошо мекунед. Ноза, саволи ман ба ҷавоб тиед. Чӣ савол додед Нозаҷон? як бори дигар саволатонро нависед. ман успед накардам хондан. ба Айша, алейкум салом. соз раҳмат. шумо созен Золушка? Ино байни якдигар гап зада истоданд. Так, имрӯз духтаро обу ҳавои мо беҳад приятный. Камтарак шамолак дорад. 35 градус, 33-35 градус, лекин шамолак дорад. ҳамин хел приятный ҳаво ки аҷоибот. Ина бинед, ягон кас нест дар берун. ҳама ҷо тинҷӣ, спокойствие, оромӣ. аҷоиб. беҳад ҳамин шаҳра моя дӯст медорам духтаро. ягон шаҳри калон, ягон мегаполис ба алиш кардан намехоҳам. хоҳаром дар сургут зиндагӣ мекунанд. биё мегӯям инҷа қати мо зиндагӣ кун, хона мегирӣ. не, намехоҳам духтаро. тарки Медногорска тамоман намехоҳам. ҳам падару модарам қати наздик ҳастем, ҳамсоя. барои падару модарам нигоҳубӣ мекунам. ман намехоҳам шаҳри калона. Так, Латофат Зайнидинова. Ассалому алейкум Рудобахон. Ва алейкум салом апаҷон. апаҷон, ман дар Чеченаул зиндагӣ мекунам. агар аз вайбри заказ кунам чӣ хел мегирам? урусиро нағз намедонам. шумо ватсапи ман банависед хоҳарҷон. точка доставки валбирисатона меёвем. ин ягон проблема не. Атоми. Салом гулдухтарони зебо. биёед ҳамроҳи мо кор кунед. ҳамакаса дар Атоми. духтаро, онҳое ки дар ширкати Атоми коркарданӣ ҳастанд, марҳамат ба ватсапи ман нависед. якҷоя ҳамкорӣ мекунем. духтарои азиз, асос барои ман, шахсан барои ман муҳим ин дар ҷое ман бояд кор кунам ки оромӣ бошад, ҳурмати якдигар бошад. ба ҳамин хотир ҳамаи шумоёнро даъват мекунам ба командаи ман. дар командаи ман дар ҷои аввал
ҳурмати якдигар меистад. баъд уже кору баъд якдигарфаҳмиву ҳамаи ин чиз баъди якдигарфаҳмиву баъди ҳурмату эҳтиром кори мустаҳкам баъди ҳурмату эҳтиром мешавад духтаро. бисёр духтаро аз дигар ширкат хеле ки гуфтам ба ширкати мо омадан мегӯянд ки апай рудоба моя намонданд, ширкати шумо омаданд, моя метарсонанд, мегӯянд ки дарахт дар як ҷо месабзад. духтаро, дарахт дар ҷое месабзад ки дарахта нигоҳубин кунӣ. дарахт пури сангу пури санги маломату таъна бошад, он ҷова дарахт намесабзад духтаро. дарахт дар он ҷое месабзад ки нигоҳубин кунӣ, нарм кунӣ решаи дарахта, об резӣ, ана он вақт месабзад. одамам ҳамин хел вақте ки муомилаи хуб мекунӣ қати одам, ана он вақт дар он ҷо кор месабзад. ба ҳамин хотир марҳамат ба командаи ман гулдухтарони зебо барои ҳамкорӣ ҳамроҳи ман. духтаро, баъд боз як савол буд ки ман зарплатава баромадам ё не. албатта духтаро, ман зарплата маош ба баромадагӣ ҳастам. Так, Шабнам Фурқатовна, ассалому алейкум апаҷони ширин. Ва алейкум салом хоҳари гиромӣ. духтаро, поделиться кунед эфиркати Золушка вой амиҷам ҳасти синий трактор. апай рудобаҷон соҷидахон нағз. худоро шукр, соҷида нағз. худоро шукр. моям духтаро ҳозир шумо кати поделиться мекунам барои он ки уже аллакай мо ҳамроҳи шумо як оила шудем. оилаи чӣ хел гӯям дистансионӣ гӯем, ҳамин дуруст мешавад ба фикрам. мо ҳозир дар арафаи харидорӣ кардани хона барои соҷида, барои ҳамин духтаро дар рӯзҳои наздик бо навигариҳо шумо кати поделиться мекунам духтарои азиз. хонаи соҷида ва мебел мегирем якҷоя бо шумоён, мумкин ман эфир мекунам ҳамунҷоя, абоёи нав мечаспонем, хулоса хонаша просто косметический ремонт мекунем. ҳамаи шумовам эфир мекунам, нишон медиҳам. хайрда сизлар ҳозир Россияда биз. шумоҳон чӣ хел дурустми ва аҳли оилатон нағзми Орзугул Имомназарова пурсанд. худоро шукр, худоро шукр, ҳама хуб ҳастем. санаи 17 духтаро бачаи ман мебиёд, хонданаша хатм мекунад. рустами ман дар высшая юридическая школа МВД России дар шаҳри Уфа хонда истодааст. санаи 17 мебиёд ва яку якбора званияи боло мебурод. худоро шукр. қайд мекунем якҷоя. Ноза, суд чӣ шуд? суд ждёт абонента суд. так, алейкум салом София, хуш омадӣ. куҷое бошед, соғ саломат бошед, дар паноҳи Аллоҳ бошед, эҳтиёт кунед худатона. Орзугул навиштанд. раҳмат, раҳмат. худо ва шукр, ҳама хуб ҳастем. так. вешеда кимингиз оқиди оғлим оқиди. так, духтаро, ҳамин вақте ки одамоне ки бисёр ҳамин чӣ гӯям ҳамин калимаҳои алҳамдулилло, ҳамин хел калимаҳои бисёр истифода мебаранд, фикр мекунам ки онҳо дурӯғгӯ ҳастанд. одами ростқавл, ростгӯ ҳеҷ вақт дурӯғ намегӯяд. ҳамин чӣ мегӯяд ваёи сураҳои худованд, ҳамин чизои муқаддаси китоби Қуръону ҳамин хел чизоя ба забон гирифтан дар эфиру дар видеоҳо, ин нодуруст аст духтарои азиз. фикри шахсии ман ҳамин духтаро. кани шумо чӣ фикр доред дар ҳамин бора? ман фикр мекунам ки одаме ки қасами зиёд мехӯрад, худованда байн ба дароварда, ин беҳад хатогии калон аст. дар эфирҳо ҳамин хел алҳамдулилло, дурӯғ мо медонем ки ин дурӯғ, ин хел гуфтан, ин тамоман намедонам. ман ин хел
рости гап хайр акнун гуноҳ шавадам, ин хел намозхонова боварам намекунам. Ин хел намозхоное ки ҳамин дурӯғ мегӯям, тамоман ихлос надорам. Барои ҳамин барои шумоам гуфтаниам ки бовар накунед ин хел гапова. Так хом кап ин чи хундан натонистам. Товба кардам, эфир кардӣ, гапи худта зан. Чӣ гуфтаниян ин кас ман нафаҳмидам. Ман гапи худама зада истодам. Духтарак савол додам, ман ҷавоб додам. Сафи Абдулло, одами дурӯғгӯ. Ман қасам намехӯрам духтаро, барои он ки ман худам ҳамин қасам мехӯрдагӣ одамро бовар намекунам, барои ҳамин ман худам қасам намехӯрам. Так, София, Золушка, ман тура гуфтам, да главнит ягон картинкамон. Мальчишки. Всё, ты чё? Вы что, драка началась, что ли? Успокойтесь, дома будете ремонтировать. Все. Просто Люня клялся Аллахом. Сад фоиз рост гуфти. Шайтон қасамхӯр мешавад ки бовараш кунанд. Бале. Бале, бале, диля. Орзугул, бале, рост мегин, хоҳарҷонакам. Сейчас пойдем, сейчас чуть-чуть еще посидим, пойдем еще минут 15-20. И в магнит, да. Алхамдулилло, иншаллоҳро истифода мебаранд шайтонан. Бале, Ибрагим Ваҳидов навиштанд. Золушка крут ак намедонӣ монда. Ҳусейнҷон, бас кун. Всё. Сейчас он закрутит. Ничего страшного. Там специальные ключи есть для этого. Из-за этого проблему не надо создавать. Писари ман 8 сола умуман қасам намехӯрад, ҳатто маҷбурам кунӣ дар баъзе гапҳо. Кӯдаки майдава тамоман мумкин не ин хел чизое фаҳмидан. 111 ҷавоб те апаҷон. Кани як бори дигар нависед. Эфири ғайбат сар кардан. Акун дига занакои мо тоҷикӣ лаби оба монда эфири ғайбата сар кардан. Эфири ғайбата ягон кас сар накарда, савол додан, ҷавоб додам ман. барои келинатон отдельный хонашона отдельный мекунед. Бале духтаро, иншоалло хонашона отдельно мекунем. Уже мехоҳам ки кӯдакдор шаванд, уже алоҳида зиндагӣ кунанд. Хайр ман ҳар рӯз рафта кӯмак мекунам, қати кӯдака нигоҳбинаш ба ёрдам мекунам, лекин бояд отдельно зиндагӣ кунанд. Ман тарафдори ҳама якҷоя зиндагӣ кардан нестам. Уже ваё оилаи мустақил ҳастанд. Апаҷон дар бораи атомӣ гап занем. Одами дурӯғгӯ бисёр қасам мехӯрад. Душанбе навиштанд. Бале, иҷа ғайбат нестай, ҳақиқата меган. Счастье любит тишину. Саволи ман ба ҷавоб тиен, апаҷон. Апа квартира мегирӣ ё ҳавли ба соҷидара? Квартира духтаро, ҳавли соҷида ҳавли ва зиндагӣ кардан намехоҳад. Рустам квартира ва намехоҳад, лекин маслиҳат кардем ки бояд квартира гирем ҳозираш ба, барои он ки кӯдаки майда мешавад, ҳавли ва нигоҳубин кардан дар кор. Квартира ва ҳозираш ба зиндагӣ кунанд, баъд оянда 2-3 фарзанддор шаванд, ҳавли мегиранд. Шуд брор бутен иқа дил мезанад. Синий трактор. Апа ман одам ёфта натонистам. Сахарная пудра навиштам. Ами арӯз ҷудо бояд ҷудо бошад. Бале духтаро, бояд ҷудо зиндагӣ. Хай ҳозир мо Рустам хондан рафтагӣ, барои ҳамин якҷоя зиндагӣ мекунем. Уже 4 моҳ 5 моҳ боз Рустам нест. Барои ҳамин мо якҷоя, баъд алоҳида мешавад. Дина ҳамара ақорат дошти. Усмон Кабутов навиштанд. Шумо чиро дар назар доред, ман намедонам. Ладно. Хасанҷон, Ладно, у меня. вот это твоя водичка? Нет, это моя. Можно попить чуть-чуть? Да, Пить хочу. да, мама, вот мою попей. Так, бахтовар, апа инҷа Германия, хай. Все, мама, можешь выпить. Все, нет. На, пей. Так, Где моя? СССР ремонт. Что мадет ба эфире мо? Убирайте у меня вот эту.
А, вот, хочешь по-русски, наверное, длинная как раз. Привет, навиштанд. Да, хорошо, мир. Ну, идите. Давай помогай. Духтаро, Давай помогай. оиди кор дар ширкати атомӣ ман ҳар эфирам мефаҳмонам ки чӣ гуна паспорткатӣ бояд номнавис шавед духтаро. Ва акнун дар бораи иннн бисёр метарсанд вақте ки иннн мепурсед. Апа инҷа куҷо бахтовар навиштанд? Инҷа шаҳри Медногорск. Духтаро, барои чӣ вақте сейчас я подальше сяду, чтобы вы не шумели. Духтаро, оиди ҳозир паспорти тоҷикӣ ё Русия номнавис карданаш мефаҳмонам. Вақте ки номнавис мешавед дар ширкати атомӣ, паспорти русӣ бошад, мо мепурсем ки инннатон ҳаст ё не. барои чӣ иннн мепурсем? Шумо метавонед бе иннам номнавис шавед, лекин ҳамчун потребитель шумо маҳсулота харидорӣ мекунед, лекин команда сохта кор кардан наметавонед. А вақте ки иннна мезанед, шумо уже дистрибьютор мешавед, яъне шумо уже маълумотдиҳандаи ҳамин маҳсулот мешавед. Шумо метавонед уже команда созед, уже метавонед одам биёред, маҳсулота муаррифӣ кунед ва кор кунед, соҳиби маош гардед. Ба ҳамин хотир мо иннн намепурсем. Мумкин бе иннам регистратсия, лекин бе иннн фақат шумо барои худатон харидорӣ мекунед, кор карда команда сохтан наметавонед. онҳое ки шаҳрванди Тоҷикистон ҳастанд, паспорти пластикӣ аз ду тарафаш расм мегиред ва аз ду тарафи паспорт расм мегиред, ҷоҳое ки рақамҳош навиштагӣ равон мекунед, аз рӯи ҳамон номнавис мекунем. Мо шаҳрвандони Тоҷикистон ҳам метавонанд паспорти заграни тоҷикӣ кати ҳам мумкин номнавис кардан, фақат хушрӯ расмаша гиред ки качестваш хуб бошад. баъдан шумои мо номнавис мекунем, айди паролётон мебиёд спонсоратон ба, яъне наставникатон ба, мо шумова равон мекунем, кора мефаҳмонем, гурӯҳи кори мова пайваст мекунем. Ана михел духтарои азиз, марҳамат, онҳое ки то ҳол номнавис шудагӣ нестанд дар ширкати атомӣ, нависед ба рақамҳои ҳамин охири эфир ба закрепит мекунам, нависед, ҳамкорӣ мекунем. Кор беҳад осон аст духтарои азиз, балои шахситон намесӯзад дар ширкати атомӣ, харидои ҳармоҳана дорем мо. ана михел духтаро, ина нав одам пайдо шуд, аз лагер бачаҳо рафта истодан ба фикрам кӯдако. Так, апай Рудоба хушрӯ гап мезанед, Насимҷон Наимов навиштанд. Раҳмат. апа ҷавоб тиҳен, дар Россия паспорти граждан накардестанд тоҷикора? 111 савол додан. Не, айни ҳол не. Айни ҳол духтаро беҳад душвор шудагӣ. Рости гап ҳамин мавзӯи политикаи ман намехоҳам гап задан, лекин ҳозир намекунам паспорт. Основа дар кор, забони Русия 100% донистан дар кор, барои ҳамин беҳад душвор шудагӣ. ҳозир саволотонро хонам духтаро. зани русӣ гирифтан дар кор, бахтовар навиштанд. Шуморо намешиносем, ҳамин золушкача мешиносем. ҳозир зани русӣ гиредам духтаро, гиранам мисол беҳад душвор шудагӣ паспорт кардан. Вай як муддат бояд қатъи ҳамон ҳамсаратон зиндагӣ кунед, ҳамсаре ки барои паспорт ЗАГС кардагед, бояд зиндагӣ кунед як муддат. Баъд барои паспорт метавонед ҳуҷҷатотонро супоред. бахтовар пурсидан, баъд меша паспорти русӣ гирифтаҳа? не, ҳозир намешавад. айни ҳол беҳад душвор шудагӣ. ЗАГС кати ҳам намешавад. мегӯм ку ЗАГС кати намедонам ки 5 сол ё 6 сол зиндагӣ мекунед, доказат мекунед, яъне исбот мекунед ки шумо фиктивный брак надоред, браки ҳақиқӣ доред, баъд метиҳанд паспорт. ин мавзӯи духтаро намехоҳам. рости гап ман он қадар ин мавзӯи хуб даркам кардагӣ нестам. намехоҳам, барои ман ин дар кор не.
Салом, вид на жительство Боличи Наметиаш. Фотима Аҳмадзода навиштанд. ЗАГС ки 3 сол зиндагӣ кардан, дар кор кӯдак дошта бошен баъд мешавад. ММ навиштанд. Ҳа мумкин ҳамин хел рости гап ман намедонам. Ҳозиро чӣ хел қоидаву қонуно чӣ хел шудагӣ намедонам. Ман ба ин мавзӯъ вообще дар корам не. Барои ҳамин Мавҷуда Ҳодиева навиштанд. Фарзанд доред, баъд паспорт мегиред. Мумкин ҳамин хел бошад. Ман уже солҳои зиёд шудагӣ паспорт гирифтагӣ духтаро рости гап ин чизка ки интересоваться кардагӣ нестам. Лекин айни ҳол духтаро онҳое ки ҳамин ҳамватанои мо паспорт гирифтагиянд, ягон қонуна шикастанд, қонуна вайрон кардан, сразу паспорташона аннулировать мекунанд духтаро. Барои ҳамин бояд мо эҳтиёт бошем. Гапи аз забона мо баромадагия контроль кунем. Як каса кофиру нокофир гуфта таъна занем. Ана ҳамин ҳозир беҳад религиозни тема, беҳад сахт шудагӣ духтаро сразу паспорташона якта заявление ғалтат аннулировать мекунанд. Барои ҳамин эҳтиёт бошед духтарои азиз. Бо як худашона не 7 кушташон кати, яъне додару хоҳару падару модарашон кати аннулировать мекунанд. Ин беҳад ҳозир статьяи вазнин шудагӣ духтарои азиз. Так, ҳозир бо экзамен сахт шудагӣ пурра нағз русиро донед, бе ягон мушкилӣ мегиред иншаалло. Ҳозир донистани забони русӣ ҳамин хел 100% бояд дони забони русия. Золушкачиам, манам карданиям. Паспорт карданият ба фикрам. Духтарои азиз, 37 дақиқа шуд. Эфира мои ба охир расонем ё ки камтари дигар суҳбат кунем? Удам бисёр шуд духтарои набинед. духтаро кани саволотон? Ба фикрам шумо суҳбат доред байни якдигар. Так, бахтовар, камтари дига давом теапа. Майлаш бахтовар. духтаро, оиди кор дар ширкати атоми як бори дига мефаҳмонам. Марҳамат, онҳое ки кор карданиянд ба ватсапи ман нависед духтаро ва баъдан оиди хемохем бори дигар маълумот медиҳам. онҳое ки нав ворид шуданд ба эфири мо бояд онҳоям донанд. Хемохема аз 6 солагӣ мумкин будааст додан духтаро. Барои кӯдаки 6 сола аллакай мумкин будааст. Баъди 10 солагӣ чӣ хел ҳамин калонсолова метику дудонагӣ мумкин дар як рӯз. Барои 6 солаҳо дар як рӯз як дона стик мумкин будааст духтарои азиз. Ина ман дар ютуб хондам аз гуфтаҳои ҳамин педиатр. Ҳамаша барои худам ҳамин чиза гирифтам ки маълумото гирифтам ки бисёриҳо мепурсанд барои кӯдак мумкин ё не. Гуфта аз 6 сола мумкин будааст хемохема додан. Хемохем чиз духтаро баъзеҳо намедонанд. Ин як намуд баъди номер 1, рақами 1 дар Корея, дар тамоми ҷаҳон. баъдан хемохем аз кадом бемориҳо барои кадом бемориҳо истеъмол кардан мумкин? Бемориҳои қанд, фишори хун, псориаз. Барои ана ҳамин беҳад фоидаовар аст. Закария: ассалому алайкум рудоба, худованди бузург аз шумо розӣ бошад. Ва алайкум салом. Мавҷуда Ҳодиева: беҳтарин зани, беҳтарин падари, боз ба қуллаҳои баланд мерасем. Саломат бошед, раҳмат. Насимов Наимҷон: апаҷон, Соҷида гражданство дорад? Албатта, Соҷида солои як 13-15 сол пеш Соҷидаё омадагӣ ҳастанд. уже ҳамин шаҳри Орск ба муқимӣ шудагиянд. хона доранд, ҳамаи чӣ доранд.
хемохем спирулин барое ки дар кор бошад нависед. Апаи рудуба роитон мекунанд. бале духтаро, хемохем спирулина барои онҳое ки аз бемории қанд мехоҳанд истеъмол кунанд марҳамат нависед. ман равон мекунам. байни 3-4 рӯз бимегиред заказотона. баъдан ман хемохема барои хоҳараму додарам заказ кардам. лютеина барои модарам заказ кардам. лютеин духтаро барои чӣ? барои касалиҳои чашм, монанди агар шуниндагӣ бошед, глаукома, катаракта, анами хел бемориҳо уже асосан амин одамоне ки уже аз 35-40 боло аз ҳамин бемории чашм азият мекашанд, аз катаракта, глаукома. шахсан модари манба глаукомашона операция гуфтагӣ, модарам розӣ нашуданд. ҳамин лютеина ман заказ кардам, лекин ҳоли заказам наомадааст. баъди омадан, баъди модарама истеъмол карданашон, ман барои шумо отзифоша мегӯям, маълумоташа метиҳам ки чӣ гуна аст. рости гапа ҳақиқата мегӯям духтаро. ягон ҷои дурӯғ нест инҷава. ман дурӯғ гуфтанам намехоҳам, шумоя фиреб карданам намехоҳам. так, Осия, салом, ман адвокат и переводчица дар Москва. МММ навиштам. беҳтарин муваффақият дар ҷодаи коратон. МММ. аз шайдон одам ҳастми или нест? так, Мустафо, ниёзи камтар дар бораи оилатон, шавҳаратон гап занед Рудобаҷон. дар бораи падари фарзандон ман гуфтагӣ ҳастам ку духтаро. ҳамаи маълумота додагӣ ҳастам. намехоҳам ин мавзӯи дигар гап задан. уже гуфтагӣ ҳастам. нозим Мирзоев, барои кӯдакдоршавӣ фоида дорад хемохем? чанд сомон аст? чӣ хел истифода мебаранд? ҳозир барои ҳамин Нозим Мирзоев ман ҷавоб метиҳам. фоида дорад. дар ҳамин практикаи ҳамин кори атомӣ 2 маротиба вставай Фарух, 2 маротиба 2 одам отзиф мондагӣ, 2 оила беҳад бисёр будагӣ, лекин 2 таша ами зафиксировать кардагӣ уже дар обученияҳои мо ҳаст. як оила 6 сол боз бефарзанд буд, баъди истеъмоли хемохем фарзанддор шудагӣ. оилаи дигар 11 сол духтаро, 11 сол пас фарзанддор шудагӣ. фея, салом аз Казань, спонсори меҳрубон ва фаъол. саломат бошед хоҳарҷон. лилия Нарзулаева, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошед. аллоҳ нигаҳбонтон. омин. тахмина Хуҷаева, салом апаи Рудоба, ба шумо ҳамавақт ба пеш, шуморо дӯст медорам. ман ҳам инчунин. саломат бошед. мариям, ноз гап зан. апаҷони Рудобаҷон чӣ гуфт? так, тем более ҳаёти шахсӣ як инсона пурсидан мумкин нест. счастье любит тишину. МММ навиштанд. бале, хушбахтӣ оромиро дӯст медорад. беҳад рост гуфтед. ман аз шайдон Васко навиштам. духтарои азиз, анами хел вақте ки баъд хемохем бисёриҳо мепурсанд ки чӣ хел фоида мекунад, чӣ хел фарзанддор мешавад. масалан дар организми зан воспаление ҳаст, хуна тоза мекунад ҳамин хемохем. хулоса ҳамаи камбудиҳое ки дар организм ҳаст бартараф мекунад. ҳамин фоида мекунаду фарзанддор мешавад. Чё, пойдем домой потихонечку? Эфир сейчас? Нет, вместе пойдем, я вас не оставлю. Фарух, мне все в пакет положи. Хорошо, в пакет мне все положи тогда. хоҳаро саволои ноҷонатиен илтимос барои кору фаъолияташон пурсед. Лилия Нарзулаева гуфтанд. Ты вон сумочку мою все в пакет положи, Фарух. ман аз опити худам медонам, хоҳарҷон, ҳеҷ гоҳ оилатон ягон касда нақл накунен. МММ навиштам. не, ман ягон чиза нақлам накардам. чизе ки ҳаст ҳамона мегӯям ман. Кто может помочь 114 добрый. Всем здравствуйте, кто может помочь 114 Вы, по-моему, не по адресу попали, мы никак не можем вам помочь. Так,
чӣ фоида мекунад? Апаҷон ҷавоб мегардондем, навиштам бо Нозим Мирзоев. Что? Браслет принес? Молодец. дар хонатон зиндагӣ кадосми меҳмонатон мустаҷо ниёзӣ вай зан ҳолям не духтаро вай зан қатъи ҳамсараш зиндагӣ дорад, дар хонаи мо нест. Кто бы нам помог? Бале. Дилфуза Қодирова, апаҷон дер даромадам. Не дер надаромадед. Хемохем гуфтед. Дар бораи хемохем маълумот додам, Дилфуза. Мам, пойдем. Сейчас пойдем домой. Сейчас мальчики сделают, пойдем домой. Ты спать хочешь? Так. Анна Михаил духтаро дар бораи хемохем. Добрый. У меня сейчас тариф просто кончается, а я работаю в Яндекс доставке. Если не оплачу, то осталось без работы. Чуть-чуть не подрасчитал деньги. Так. Салом бибиҷон, ма баҳо супоридем ҳамакаса да ҳаққаш дуо кунем. Ҷошон ҷаннат шавад бибиҷонатона. Салом алейкум, апаҷони асал созен хубен? Ҳамида нависан. Ва алейкум салом, хоҳари азиз. То Тоҷикистон чанд сомон аз хемохем? ватсапи ман банависед. То Тоҷикистон айни ҳол духтаро доставка 500 рубли аст. 3 рӯз 4 рӯз пас заказотуна мегиред. Як хемохема 500 рубл ба доставка мекунем. Марҳамат нависед. Апай Рудоба, шумо беҳтарин зан ҳастед. Дӯстатон медорам. Мустаҷо ниёзӣ навиштанд. Раҳмат, саломат бошед. Да, положи. Все там, Лёнь, на скамеечке все собери, мне в пакет положи, чтобы мы не забыли. Так, Инна Ила. Салом созен хубен ҳамакаса Сабрина навиштанд. Ва алейкум салом, раҳмат, хубе. Мубина Абдуллоева, реклама мегири Рудоба? 3 бор шуд ҷавоб де. Майлаш мегирам. Рекламаи чӣ нависед? Дар ватсапам нависед, ҷавоб медиҳам. Дар эфир бисёр смсҳои хондан ба успед намекунам. Нина Содиқова, Рудобаҷон ба пеш. Салом, муносибати бачетон бо духтаротон чӣ хел ҷудо намекунанд аз худашон? Не, Тахмина Аҳатова навиштанд. Тамоман ҷудо намекунанд. Рустам ҳама мова строги меистад. Рустам беҳад бачаи серьёзный, строгий. Духтаро ваям строгий меистад. Бачаҳон ваям строгий. Ҷанг намекунаду, просто уже ҳамин Рустама чӣ хеле эҳтиром мекунанд. Рустама ки номаш ба забон гирифтам, ҳамаш сразу успокоиться мешавад. Фарух, зачем ты так делаешь? Зачем? Так, салом, муносибати бачетон бо духтаротон. Ҷавоб додам. Ассалому алейкум созен, апаҷон, Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонатон бошад. Апай Рудоба, гапотон ростай. Нет, не хочу. В пакет все. Апай Рудоба, гапотон ростай. Ҳамида, молодец. Салом алейкум созен хубен? Апай Рудоба, Замира влог навиштанд. Ва алейкум салом, хоҳарҷон. Раҳмат. Молодец, Рустамба. Ноза навиштанд ки зачем нагӯед. Охирин калимаи тез истифода мебурдагӣ, Ноза. Все, положи? Молодец. Так, номи Рустам мада маъқул аст. Нозим Мирзоев навиштанд. Рустаму Рудоба, ин номи аз шоҳномаи Фирдавсӣ гирифта шудагӣ. Охир духтаро специально барои ҳамин хел ном гузоштагием ки пайрав шавад. Хоҳарҷон, реклама дар кор ёрдам кунен, илтимос. Лила Нарзуллоева навиштанд. ватсапи ман банависед, духтаро, барои ки реклама дар кор бошад, ватсап банависед. Так, киҷо даен апа Замира влог. Прогулка буромадем. Да это выброси, Лёнь, вон в этот в урну выброси, это не надо. Так, номи додари манам Рустам, Ноза навиштанд. Беҳтарин. Салом, апа, ман аз подписчикои аввали шумо, Машина Милен. Ва алейкум салом, беҳтарин. Марияна, номҳои шумо аз шоҳномаи Фирдавсӣ гирифтагӣ. Бале, духтаро, ман беҳад ҳамин
фирдавсӣ, хайём, беҳад ҳамин шоирою нависандаҳою ҳамин адабиёти тоҷика беҳад дӯст медорам, беҳад мехонам бисёр. Рубоиёти хайёма беҳад дӯст медорам. Ман ҳар саҳар аввал ҳамин электронни книгае монда гӯш мекунам рубоиёта. Апаи Рудобаҷон ҳамин сол ягон чи компот ё варенӣ кардем, камтар маълумот диҳед апаҷон, мустажон ёзӣ навиштам. Беҳад бисёр кардам ман имсол. Беҳад бисёр. Ҳар рӯз қариб 4 банкагӣ маҳкам мекунам. Кам ҳар рӯз кам мекунам. Ман ин хел наметонам духтаро. Мисол баъзе одамо, баъзе занҳо як ҳафта подряд 100 банкагӣ, 200 банкагӣ. Ман ин хел намекунам. Ҳар рӯз 4 та 5 та кам маҳкам мекунам. Так, Нозим Мирзоев, аввал мегуфтам ки наход номи канали рӯзномаи модари 8 фарзанд бошад. Баъдан тамошо кардам, канали беҳтарин. Ау. Нет, все вместе пойдем. Я без вас никуда. Мама. Где это Москва? Бэби пишет. Нет, это не Москва, это Оренбургская область. Қодиров Мурод. Чӣ қадар ойлик мегиред? Навиштан. Ойлики ман аз маҳкам кардани степ вобаста аст. Яъне дар як моҳ ман 4 маротиба ойлик мегирам. Айни ҳол. Худо ва шукр. Машоаллоҳ беҳтарин. Манам шоҳномаю рубоиёти халқиро мехонам. Лилия Нарзулоева навиштам. Вақте ки ҳамин чизои адабиёти хай хулоса ҳамин адабиёти тоҷика мехонӣ, беҳад мафкурат васеъ мешавад духтаро. Ягон вақт мисол ман аз хурдсолим китобхония дӯст медоштам. Аз хурдсолим. Ягон вақт дер нест барои хондан. Ҳама вақт хондан дар кор. Барои фарзандотон ягон саволи фарзандотон ба ҷавоб додан метавонед. Уже ҳамин вақте ки китоб мехонед, мафкуратон васеъ мешавад, ҷаҳонбинӣ васеъ мешавад. Барои ҳамин ҳама вақт хондан дар кор. Ман дӯст медорам хондана. Фаберлик. Апаҷон, шумо ай Фаберлик ойлик мегиред? Не, духтаро, ман аз Фаберлик рафтагӣ, кори Фаберлика бас кардагӣ. Так. бале, суханҳои беҳтарин. Сахарная пудра. Парвина дар куҷо? Апа Қати Шавҳараш зиндагӣ мекунад? Бале, Парвина Қати Шавҳараш. Бэби, сколько язык знаете? Я в совершенстве знаю 3 языка. Конечно, бы еще и английский хотела бы изучать, но сейчас уже, наверное, в силу моего возраста не получается учить английский язык, а так я знаю 3 языка в совершенстве. Канали Биби Ойша, духтар ба нози Оча, тоже интересно. Неки ози видео намекунан. Канали Биби Ойша манам пештар тамошо мекардам, манам подписаться кардагӣ. Як сол пеш беҳад активно видео мекардан, ҳозирон нестан, лекин. Домой пойдем. Духтаро, ман ягон зарра аз дигар ширкати Атомия омада интихоб кардагим ба пушаймон нестам, духтаро. Бовар кунед. Барои чӣ? Мумкин савол метед ки барои чӣ? Барои он ки дар ширкати Атомӣ бовар кунед ҳамин ҷа омадамо тамоман як аз 2 та китфам як санги вазнин ғалти, духтаро. Барои чӣ? Барои он ки дар ширкате ки ман пештар кор мекардам, ширкате ки ман тарк карда Атомия интихоб кардам, харидҳои ҳармоҳа буд. Барои ман беҳад душвор буд якумаш. Дуюмаш боз дигар проблемаҳои глобалӣ буд. Ина ман ҳозир муаррифӣ кардан намехоҳам, лекин проблемаҳои глобалӣ буд. Дурӯғи бисёру фитнаву найранги бисёр, ин барои ман аз ин чизо парҳез мекунам, духтаро. Ман наметавонам. Дар дигар ширкатҳо ҳаматон медонед ки 5 нафар маош мегиранд. 5 нафар. Дигар одамои поёнбудагӣ ҳар моҳ бал мезананд, харид мекунанд. Ана михел. Мама, пойдем. Барои ҳамин пойдёмте, дети. Барои ҳамин духтаро ман ширкати Атомия интихоб кардам. Балҳои шахситон намесӯзад. Шумо метавонед
ҳар моҳ харид кунедам барои командатон кӯмак кунед, аз номи духтаротон харид кунед. Масалан духтарое ки шароити харид кардан надорад, кӯмак мекунед, балои шумо худатон кардагӣ уже намесӯзад вай бало, барои духтаротон кӯмак мекунед. ҳар моҳа 100 балл занаму 50 балл занам ин хел гапо нест инҷава Атомива. ба ҳамин хотир беҳтарин ширкат аст духтаро. ман беҳад хурсанд ҳастам ки ҳамин Атомия интихоб кардам ва медонед хар вақту соаташ ана ҳамин моҳи май вақту соати он омадагӣ будааст ки ман бояд ширкати Атомия интихоб кунам, лекин пушаймонам ки барои чӣ ман барвақт наомадам, 1 сол пеш барои чӣ наомадам. аз ҳамин пушаймон ҳастам ки барвақттар бояд ман меомадам. ман моҳи октябри соли гузаштаям ҳамин фикра доштам ки бояд биёям, лекин ягон одами ин хел барои ман маълумоти пуррадодагӣ набуд он одаме ки ба пуррагӣ маълумот диҳад, лекин ҳамин спонсори ҳозираи ман ҳамин хел карданд ки маълумоти кофия барои ман доданд. баъд ман уже ба худам боварӣ ҳосил карда ҳамин ширката интихоб кардам духтаро. ба ҳамин хотир ба шумоям гуфтанӣ ҳастам ки агар то ҳол дар фикр бошед, марҳамат, айни ҳол дар командаи ман зиёда аз 15 нафар директору витсе-директоро аз дигар ширкатҳо омада номнавист шуда ҳамроҳи ман кор карда истодаанд. як командаи калона ташкил кардагӣ ҳастем. так, Фаберлик, аввал Фаберлика таъриф мекардем. Фаберлик духтаро, бори дигар мегӯям ки ман Фаберлика маҳсулотҳои Фаберлика ганда гуфтагӣ нестам духтаро. маҳсулотоша ганда гуфтагӣ нестам. ман ҳозирам таъриф мекунам, ман ҳозирам чизои барои худам лозимия харидорӣ мекунам, лекин тарзи кор карданаш камтар фиребаш ҳаст. фозил навиштан. баъд чӣ ба вақти дар он ҷо будед таъриф мекардед апа. ман бори дигар мегӯям ба ҳаматон, ман Фаберлика ганда гуфтагӣ нестам. Фаберлика маҳсулотҳои хубам дорад. ман мегӯям ки то ҳозира ман маҳсулот харидорӣ мекунам, лекин шартҳои корияш душвортар шуд. одамоне ки дар Фаберлик ҳастанд дуруғошон беҳад зиёд шуд, барои ҳамин фишорашон зиёд шуд. ба ҳамин хотир ман Фаберликро тарк кардам. беби, ты, наверное, продавец. так, рост аз рӯи дигаро ойлик мегиранд. так, яна михел духтаро, ман гапи гуфтагима духтарои азиз, ман ҳама вақт мегӯям ман аз ягон кас наметарсам, аз ягон директор, аз ягон одамои болои боло, ғайри худои болои сар дигар аз ягон кас наметарсам. гапи гуфтагима ман ҳозирам мегӯям, 2 моҳ 1 моҳ пешам ҳамин гапа гуфтагӣ ҳастам. намихел духтаро. так, ганда шуд. вақте ки қатъи кадоме ҷанг шудед, Фаберлик ганда шуд. албатта ганда шуд. ман мегӯям ку вақте ки директорое ки спонсорое ки наставникое ки боловиштагӣ ба ҷои он ки мотиватсия диҳад, ба ҷои он ки дастгирӣ кунад, наоборот тамоман кислороди шуморо маҳкам кунад, албатта ганда мешавад. ана ҳозир духтарои мана пурсед, кадом духтаракама ман мотиватсияша куштагӣ ҳастам? ягон каса. ман одам додан натавонамам, мотиватсия медиҳам, дастгирӣ мекунам, ҳамин сухани хуб кати, на ин ки одаме ки коркарданӣ ҳаст ҳамон одама таънаву маълумат кунаму мисол суханои қабеҳ гӯям. не, ин хел намекунам ҳеҷ вақт. так, салом алейкум. Шамдида навиштан. ва алейкум салом. Фаберлик боши апаҷон, дарин гап. саломат бошед. ҳамин ки бошад ҳамин Фаберлик, чӯ номатона наменависед? ҳамин хел духтарои азиз, ман барои сухан чӣ мегӯяд сухан не фикрама баён карда ман ҳеҷ вақт наметарсам духтаро. Очень сложный язык, кам хором, ҳамеша хором, все больше не знаю. Ну, больше не знаете, беби, что вы делаете в нашем эфире? Здесь женская аудитория. Покиньте, пожалуйста.
зато в магазинах по акции продают. Бале магазино ҳозир пур шудаги духтаро. Мегамаркет дароед, мегамаркета скачат кунед. Так, хом навистам ба чӣ ба вақт дошта тариф мекардин ку Фаберлика. Ман бори дигар шумо мегӯм ки вақташ ба ҳозирам маҳсулотҳои хуб дорад, тариф мекунам маҳсулотоша. Лекин ягон вақт ман Фаберлик ганда гуфтагӣ нестам ва намегӯмам. Ман шумо ба сабабаша гуфтам духтаро. Сумая навиштан шумо аз Фаберлик ягон бор бонус бале гирифтагӣ будам духтаро. Бонус оли гирифтагӣ будам. Ман дар ҳар ду ширкат кор мекардам. Ина боз аз аккаунти Фаберлик навиштам. Хайр, кор мекардед, беҳтарин мекардед. Ошатон шавад. хайр, духтарои азиз, дар ҳамин ҷо эфирамона ба онем. уже фарзандои ман буромаданд, намедонам аллакай то хонаи расидан. Эфирамона ба охир расонем духтарони азиз. ба ҳаматон ҷаҳони сипос барои дастгириятон, барои комментарияҳои хубатон, барои комментарияҳои бадатонам раҳмат. Фикратона баён кардед. Саломат бошед, сарбаланд бошед. ҳамаатон дар ҷодаи коратон муваффақ бошед. онҳое ки то ҳол номнавис шудагӣ нестанд дар ширкати Атоми, марҳамат духтаро, ба командаи ман якҷоя ҳамкорӣ мекунем. дар командаи беҳтарин кор мекунед духтаро. нависед дар охири эфир номерома закрепит мекунам. марҳамат духтарои азиз. Саломат бошед, сарбаланд бошед.